Ассалому алайкум бародаро, ҳама касо сӯзани хубен. Бародарҷоно, ирӯза видеомо дар бораи сайти Zormax CSS меравад, ки дар ин сайт мо тӯли қариб 15 рӯз кор кардем бародаро. Чӣ хеле дидасен, дар баланс 50 рубл ҳаст ва 1982 рубл ай ҷамъа вивод кардам, 1280 рубл пополнит кардам бародаро. Ва ирӯз дар ин сайт боз пополнит мекунем ва мебинем сайт кор карда ё не. Ва мо якм системашда кор мекунем ва ба пайр кашлок пополнит мекунем. Мегирем 150 рубл пополнит мекунем бародаро. Мем кашлока метанем мегирем, копировать мекунем ва дар ини пайр кашлокмон медуроем. Оли як дақиқа бародаро дар пайр кашлоко мудроя. Ва ина чӣ хеле ден дар пайр кашлок дуромадем, перевестира мегирем. Як дақиқа бародаро загрузка додесай. ина пайра интихоб мекунем. Имҷода номрои ҳамон пайра мезанем. Муставид 150 рубли туғри 150 рубла 75 копек илат бародаро мегирем, мегзаронем. Закрит ва номрои додагиро копировать мекунем. Дар ини сайт меем, айдиро ҳамҷода мебинем бародаро. ва пополнита мешикем на платеж успешно принят мегӯяд. Медирем депозитомона мебинем бародаро. ина чӣ хеле десен 150 рубл кор кеса. ина бародаро ма 150 200 360 400 320 рубл фақат хоб кардагим ва фоидама гирифтагим. чӣ хеле дидем бародаро, сайт кор кеса. ва шумо да гуфта будем ки ҳам ягон нарушени ҳами правилаҳошуно нарушени накунед, шуморо заблок намекунанд ва шумо кор кардан мегиред. ҳамин буд дар бораи ин сайт ва касе ай сайт ягон шубҳа дошт, сайти созаи кор кесаи бидурен, ҳама каса кор кунем бародаро. иншоалло бо дар видеои оянда дар бораи виводаш бо нишонтон метаем. охир дар панои Аллоҳ бошем бародаро.